Салом дӯстон, Дейли Блин футболбози дастаи Бавария шуд. Ин бозингари таҷрибадори нидерландӣ аз дастаи Аякс ба Бавария гузариш кард ва то охирин мавсим бо мюнхениҳо шартномаи ҳамкорӣ баст. Қарордоди Блин бо Аякс то тобистони соли ҷорӣ амал мекард, аммо Дейли аз амстердамиҳо хоҳиш намуд ки зимистон ӯро ҷавоб диҳанд. Дар пойтахти Нидерландия ба гапи Блин гӯш андохта шартномаи ҳамкориро бо ин бозингар қатъ карданд. Бо ин хабари аниқ ки шумо дархост мекардед, мо видео имрӯзаи худро оғоз мекунем. Акнун подписатсия кунед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва имрӯз моро рақобатҳо аз чемпионатҳои Испания, Италия ва ҳамчунин Кубоки Англия интизор аст. Барои ҷолибтар кардани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз Якикс истифода баред. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Худи Дейли Блин дар бораи гузариш ба Бавария чунин гуфт: сабаби асосии омадан ба Бавария хоҳиши бузурги гирифтани ҷоизаҳо мебошад. Акнун аз пеш моро марҳилаи асосии мавсим интизор аст. Ман кӯшиш мекунам то тамоми таҷрибаи касб кардаамро дар Бавария ба фоидаи кор истифода барам. Бисёриҳо интизори он буданд ки Блин ба назди Овермарс ба дастаи Антверпен меравад, аммо хабари расмии трансфери ин бозингар ба Бавария ҳамаи нуқтаҳоро дар ҷойҳои зарурӣ монд. Чанд омиле ҳастанд ки шартномаи кӯтоҳмуддати Блин бо Бавария фоли нек хоҳад дошт. Якум он ки футболбози хатти дифоъ дар чанд мавқеъ хатти дифоъи канори чап, хатти ҳимояи марказ ва хатти нимҳимояи дифоӣ бозӣ карда метавонад. Дуввумаш, Блин забони олмониро хуб медонад ва хусусиятҳои олии лидерӣ дорад. Чунин трансфер ба Алфонсо Девис имконият хоҳад дод то дар мусобиқаҳои дуввумдараҷа ва бозиҳои на он қадар муҳим дам гирад. Дейли Блин дастпарвари мактаби футболи дастаи Аякс мебошад. Ӯ аз солҳои 2018 то 2014 ва 2018 то 2022 шарафи ин дастаро ҳимоят мекард. Дар 333 бозии расмӣ Дейли Блин бо пироҳанҳои Аякс ба майдон омада ба задани 13 гол мушарраф гардидааст. боварӣ аст ки якҷояшавии Блин ва Бавария барои ҳардуи ҷониб муфид хоҳад буд. Дастаҳои бузурги аврупоӣ барои ҷалб кардани Гвардиол талош доранд. Вақтҳои охир Реал Мадрид аз ҳама фаъолтар шудааст. Онҳо мехоҳанд бозингари 20-соларо дар сафи худашон бинанд. Гвардиола не, Гвардиол. Ин дифоъгари хорватӣ мебошад ки айни замон дар дастаи Лейпциг бозӣ мекунад. Дастаҳои топи Аврупо омода ҳастанд то барои ҷалби ин бозингар беш аз 100 миллион евро сарф кунанд. Агар то ҳол нафаҳмида бошед, пас бозии мунтахабҳои Аргентина ва Хорватияро дар ҷоми ҷаҳон ба хотир оред. Месси маъзам ин бозингарро дар канор чанд маротиба фиреб дод. Ёшко Гвардиол ва нархи ӯ аз ин фиреби Месси ва мағлубияти Хорватия таъсири манфӣ надиданд. Ҳамон тавр ки барои дифоъгар клубҳои сафи аввал пули калонро омодаи харҷ карда буданд, ҳамон тавр монданд. Аввалтар аз ҳама дастаи Челси мехост ин бозингарро ба тарафи худ кашад. Онҳо 80 миллионро пешниҳод карданд. Реал бошад барои харидани Гвардиол ба дастаи Челси 90 миллион омода карда буд. Ҳарду нарх дастаи Лейпцигро қаноатманд накарданд. Манчестер Сити бе нозу нуз беш аз 100 миллион ба клуби кишвари Олмон пешниҳод кард. Ҳамаи хостгорҳо аз тарафи Лейпциг рад шуданд. Олмонӣ омода ҳастанд ки ауксион ташкил карда аз фурӯхтани Гвардиол ҳарчи маблағи бештарро ба даст оранд. Реал Мадрид як варианти дигарро ба Лейпциг пешниҳод кард ки барои дастаи олмонӣ аҷиб шуд. Мадридиҳо омода ҳастанд ки нархи гаронро ду қисм карда дар ду равзанаи трансферӣ онро ба Лейпциг диҳад. Гап сари 120 миллион евро мерояд ки онро Флорентино Перес ва ҳаммаслакони ӯ аз утоқҳои Сантьяго Бернабеу дар ду равзанаи трансферӣ 60 миллионӣ месупоранд. Дар шартномаи Гвардиол банд дар бораи пули тавон аз тобистони соли 2024 амал хоҳад кард, аммо ба гумон аст ки то он дам Ёшка дар сафи Олмониё меистад. Реал Мадрид айни замон се дифоъгари марказӣ дорад: Милитао, Алаба ва Рюдигер. Агар Гвардиол ба Мадрид оварда шавад, пас Алаба ба канори чап кушонда хоҳад шуд. Умуман дар дастаи мисли Реал Мадрид будани се дифоъгари марказӣ хеле кам аст. даста дар чанд ҷабҳа мубориза мебарад ва барои ин ҳайати чуқур лозим аст. ба худи Гвардиол ҳам ба бозӣ кардан дар Мадрид писанд мебошад. ҳарчанд Челси ба ӯ дар як сол 9 миллион маош ва Реал танҳо 6 миллион дода метавонад, дифоъгари хорватӣ бештар ба тарафи Реал майл дорад.
Ансу Фати метавонад аз дастаи Барселона биравад. Бозингаре ки пас аз рафтани Лео Месси ба ӯ рақами 10-ро бовар карданду умедҳои калон ба ӯ баста шуданд, метавонад охирин рӯзҳои худро дар дастаи каталонӣ гузаронад. Бозингари мазкур қаблан дар қатори фурӯшнашавандаҳо буд. Ҳатто президенти даста ишора кард ки чанд футболбозие ҳастанд ки фурӯхта намешаванд. Гап дар бораи Усман Дембеле, Ансу Фати ва Френки де Йонг мерафт. Ва аммо ҳамаи чиз хеле зуд тағйир ёфт. Барселона омодааст ки бозингари 20-соларо дар бозор монад. Ҳамаи гап дар сари мушкилиҳои молиявии дастаи Барселона меравад. Чанд муддат аст ки ин душворӣ пайгири каталониҳост ва Барса ҳеҷ наметавонад аз ин вартаи нокомӣ барояд. Барои ин лозим аст то ҳамеша як ё якчанд футболбоз қурбон шаванд. Ансу Фати дар қатори 6 бозингари аз ҳама маошҳои баланд дошта дар Барселона ба ҳисоб меравад. Аз байни ҳамаи онҳо роҳбарият барои фурӯш маҳз Фатиро интихоб намуданд. Бозингари ҷавон намехоҳад аз Каталония равад, аммо аз як тарафи дигар хуб дарк мекунад ки дар шароити кунунӣ ба ӯ вақти хеле кам дода мешавад. Ансу Фати мехоҳад ба формаи беҳтарини худ баргардад. Барои ин лозим аст ки ӯ пайваста бозӣ кунад то пас аз осеби ҷиддӣ дигarbora ба ҳолати қаблияш баргардад. Манчестер Сити аз Англия муносибатҳои Барса ва Ансу Фатиро хуб мушоҳида карда истодааст. Дар лаҳзаи зарурӣ манкуниянҳо омода ҳастанд ки футболбози ҷавонро ба Англия баранд. Ҳамчунин аз пойтахти Фаронса ҳам ба ин бозингари ҷавон таваҷҷӯҳи хос аст. роҳбарони ПСЖ бозингари ҷавони 20-соларо яке аз ворисони Мбаппе медонанд. равзанаи хариду фурӯши кунунӣ ва ҳамчунин тобистона барои Фати тақдирсоз хоҳанд буд. Барса омода аст ки Фатиро бо нархи 70 миллион евро фурӯшад. Челси бозингари нави номаълум дорад. Агар шумо бо Андрей Сантос ном бозингар шинос набошед, пас метавонед аз имрӯз дар бораи ин футболбоз маълумоти бештар пайдо кунед. Футболбози бразилӣ то ҳамин дам дар дастаи Васко да Гамаи Бразилия бозӣ мекард. ӯ нимҳимоятгар буда танҳо 18 сол дорад. гуфта мешавад чанд дастаи кишвари Англия барои ҷалби ин бозингар мубориза мебурданд ва ӯ дар ниҳоят Челсиро интихоб кард. Ньюкасл ва Манчестер Сити ҷавоби рад гирифтанд. барои ба сафи худ овардани ин футболбоз лондониҳо 20 миллион евро ба дастаи кишвари Бразилия пардохт карданд. Табиист ки мухлисони Челси аз овардани як ноунейми дигар ба Челси норозӣ ҳастанд. Онҳо мегӯянд даста дар зинаи даҳуми ҷадвал аст, аммо роҳбарият ба ҷои овардани як ҳамлагари хуб Ким Кадон бразилии 18-соларо мехарад. Дар сатҳи болоии дастаи шаҳри Лондон бовар доранд ки ин футболбоз метавонад барои Челси нимҳимоятгари асосӣ шавад. Ин харид пеш аз ҳама ба хотири фардо аст, на имрӯз. Дар ҳайати дастаи Васко да Гама нимҳимоятгари 18-сола дар 33 бозӣ ба зидани 8 гол мушарраф гардидааст. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбор дорам. дар паноҳи Аллоҳ.